салом дӯстон ва боз як бозии дигар барои пулкоркунӣ дар телефон ссилка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. ва дар инҷа мо бо воситаи 200 рубин 5% пулкоркунимона зиёд мекунем. ва дар инҷа бошад мо реклама тамошо мекунем ва 10 танга кор мекунем. ва намо 10 плюс 10 зер мекунем ва мо дар реклама нишон метаҳад. ина реклама бучи ва мо 10 танга кор кардем. ва дар инҷа боша мо реклама тамошо мекунем, 10 танга кор мекунем. 10 танга кор мекунем ё ки рубин кор мекунем ва ё ки рубина мехарем ба воситаи пул. ва дар инҷа бошад мо ба воситаи 30 рубин 2 баробар пулкоркунӣ то 10 дақиқа зиёд мекунем ё ки реклама тамошо мекунем ва то 10 дақиқа пулкоркунimон зиёд мешавад. ва мо инҷа бозӣ кардан мегирем. вақте бозиро гузаштем ва мо танга кор мекунем. ва ина бозии бучидак ва ман ҳозир 80 танга кор кардам. ва барое ки танга як баробар зиёдтар кор кунем, иксдра зер мекунем ва мо дар реклама нишон медиҳад. рекламаро тамошо кардем ва ба ҷои 80 160 танга кор мекунем. ва ина ман ба ҷои 80 160 танга кор кардам. ва дар инҷа боша мо ҳамин монстрҳоро метавонем бихарем ё ки реклама тамошо кунем ва монстр кор кунем барои бозӣ кардан. ва барои ваҷа бояд мо регистратсия карда бошем дар ҳамин бозӣ ва 6 бор реклама тамошо карда бошем. ва як бори дига мондагиай 5-20 зер мекунем ва мо дар реклама нишон метаҳад. ва реклама бучид ва баъди мо метавонем пуломона бигирем. ва ина реклама бучид ва чархдоғ хурд ва ман 10 дақиқа кор кардам. табрик, шумо 10 дақиқа кор кардем. ва сандуқда зер мекунем, опенава зер мекунем ва дар инҷаро мо дар реклама нишон метаҳад ва реклама ки бучид ба таври автоматӣ мо танга кор мекунем ва ина ман 9 танга кор кардам. ва PayPal зер мекунем ва ина ман регистратсия кардам, 6 бор реклама тамошо кардам. активнава зер мекунем ва дар меню асосӣ медорем ва дар инҷа бошад мо метавонем пуломона бигирем. 731 танга кор кардем. визрава зер мекунем ва пуломона метавонем дар PayPal, Payeer, Gcash, Dana, Trixtron бигирем. ҳайра интихоб мекунем ва мебинем минималка чанд қадар аст. ва минималка 10,000 танга, 10,000 тангаш 0.65 USDT мешавад. чанд қадаре ки танга бисёртар кор карда ҳамон қадар алиш кардани танго ба пул хубтар ҳастад. ва мо бо PayPal да медорем ва дар инҷа боша invite friends зер мекунем. яъне ки ссилкаро дар дӯстон навоӣ мекунем ва сифҳои заифи коркардагӣ ва ё мо ҳам пул кор мекунем. ва промокод MTZ кода зер мекунем, промокода менависем, промокод дар поёни видео мемонад ва промокода ки нависиде шумо 100 танга кор мекунед. ва инҷа промокода нишон мерасаги инҷа промокода менависед 100 танга кор менависед. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.